ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон илмро яке аз омилҳои асосии рушди кишвар ва олимонро захираи бузурги зеҳнии ҷомеа дониста бо мақсади пешрафти ҳамаҷонибаи он ва беҳтар гардонидани шароити иҷтимоии кормандони соҳаи илм имкониятҳои мусоидро фароҳам овардааст. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни мулоқот бо аҳли илму маорифи кишвар моҳи майи соли 2024 бо мақсади татбиқшавии дастовардҳои илмӣ дар истеҳсолот таъкид доштанд, ки дар даврони муосир агар илм бо истеҳсолот тавъам набошад, натиҷаҳои илмӣ барои дилхоҳ мамлакат муфид нахоҳад буд. аз ин ро илми муосир бояд бо навигариҳои инноватсионӣ ва технологӣ муаррифӣ гардад. илму маориф дар сиёсати ҳукумати мамлакат ҳамчун соҳаи калидӣ ва афзалиятнок эътироф гардидааст. бо дар назардошти аҳамияти ин масъала, сарвари давлат аз рӯзҳои аввали роҳбариашон мақому манзалати илм, олимону донишмандон, аҳли маориф ва зиёёну эҷодкоронро дар ҷомеа давра ба давра баланд бардоштаанд. зеро мусаллам аст, дар ҷаҳони муосир танҳо кишварҳое метавонанд ҳастии худро ҳифз карда рушд ёбанд, ки шаҳрвандонашон дорои сатҳи баланди саводнокӣ ва маърифату фарҳанг, илмдӯсту донишманд ва соҳибҳунар бошанд. дар ин замина пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли сипаришуда зимни мулоқоташон бо аҳли илм ва маорифи кишвар иброз дошта буданд, ки татбиқшавии дастовардҳои илмӣ дар истеҳсолот бояд ба талаботи муосир дар сатҳи илму маориф ҷавобгӯ бошад, чунки агар робитаи илм бо истеҳсолот татбиқ гардад, сатҳи ихтироъкории олимони ҷавон бештар хоҳад гашт. дар донишкадаи энергетикии тоҷикистон аз тарафи олимону ихтироъкорон ҳамасола зиёда аз 10 то 15 патентҳои ихтироъотӣ ба қайд гирифта мешавад ва санадҳои татбиқ низ чӣ аз дохили кишвар ва чӣ аз беруни аз хориҷи кишвар низ ворид мегарданд ва мо ҳаракат дорем ки ихтироъотҳои солҳои охиро, алабхусус солҳои 2023-2024-ро ҳадди ақал чандтои онро дар истеҳсолот ба роҳ монем, чунки татбиқи анамун ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки вобаста ба амалишавии илм бо истеҳсолот мебошад, дар ҳамин замина роҳандозӣ гардад. ҷалби ҷавонон ба илм ва ихтироъкорӣ дар пешбурди сиёсати соҳаи илм дар мамлакат яке аз вазифаҳои асосӣ ва зарурӣ ба шумор меравад. маҳз ба ҳамин хотир мо бар рушди бомароми соҳаи маориф ва дарёфти шахсоне ки таҳқиқоти арзишманди илмӣ анҷом дода метавонанд эътибори аввалиндараҷа ва доимӣ дода истодаем. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат доиман таъкид менамоянд, ки ҷиҳати татбиқи андешаҳои илмӣ дар истеҳсолот бояд ҷавонони дастгирӣ ва рӯҳбаланд шаванд, ки аллакай ба илм ворид шуда лоақал тасаввуроте дар мавриди илм дошта бошанд. баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ, махсусан озмуни илм фуруғи маърифат, заминаи мусоид фароҳам овард то шумораи олимону ихтироъкорон дар кишвар бештар гардад. олимону пажӯҳишгарон кӯшиш намуда истоданд, ки масъалаҳои муҳими доғи ҷомеаро мавриди таҳқиқу пажӯҳиш қарор бидиҳанд ва дар ин замина кӯшиш намоянд, ки дар баробари таҳкими истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди иқтисоди миллӣ низ саҳмгузор бошанд. қайд намудан зарур аст, ки дар давоми беш аз 30 соли соҳиби истиқлолии кишвар олимони кишварамон ба як қатор дастовардҳои назарраси ноил гардиданд, ки имрӯз натиҷаҳои илми онҳо на танҳо дар дохили кишвар, балки дар минтақа ва ҷаҳон аз ҷониби олимону пажӯҳишгарони сатҳи байналмилалӣ эътироф шудааст. ва дар ин замина низ пешвои миллат дастур доданд, ки бояд насли наврасу ҷавонро мо ба корҳои илми тадқиқотӣ бештар ҷалб кунем, зеро илму дониш ва маърифат чароғест, ки метавонад барои роҳнамоӣ ва равшании роҳи миллату давлат мусоидат кунад. агар илм бо истеҳсолот тавъам набошад, натиҷаҳои илмӣ барои дилхоҳ мамлакат муфид нест. бинобар ин илми муосир бояд бо навгониҳои инноватсионӣ ва технологӣ муаррифӣ шуда дар тақвият пазируфтани сатҳи ҷаҳонбинии дунявӣ нақши муассире бигузорад. вагарна бо шароит фароҳамоварии таҳқиқи илмӣ ҳеҷ кадом ниҳоди илмӣ наметавонад дар таъмини рушди кишвар нақши мусбатро бозӣ кунад. дар тӯли солҳое ки озмуни илм фуруғи маърифат дар сатҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуд, дар донишкадаи энергетикии тоҷикистон низ сатҳи ихтироъкорӣ баланд бардошта шуд, яъне ки ихтироъотҳо зиёдтар ба қайд гирифта мешаванд. ин нишонаи он аст, ки олимону муҳаққиқону аспирантону унвонҷон низ дар ин самт таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд, чунки мо 3 ҷоизаи сатҳи ҷумҳуриявӣ аз озмуни илм фуруғи маърифат дорем. ҳамаи он аз номинатсияи илм ва ихтироъкорӣ ворид гардидааст. тӯли солҳои охир
بعد از انمون تحقیق برگزار نمودن آزمون علم فروغ معرفت در دانشکده نیز اختراعات ها نیز زیادتر به قید گرفته می شوند و ما نیز کوشش میکنیم که آنها را نیز با استحصالات در استحصالات نیز تطبیق نماییم، کارها را جانبتر نماییم. بر عوض آن همه غمخوری هایی که حکومت مملکت نسبت به کارمندان ساحه علم و معارف راه اندازی نموده است، عالمان ما نیز باید برای رسیدن به هدفهای استراتژیک کشور، تامین رشد مثبت مملکت، پیشرفت ساحه‌های مختلف آن، خصوصا تشکیل کارخانه‌های استحصالی، تأسیس جایهای نو کاری، بلند برداشتن سطح زندگی اهالی سهمگذار باشند.